салом алейкум дӯстони азиз. Аз имрӯз сар кардама гуфтанем ки ба забони оддӣ яъне ба забони лаҳҷавӣ мегузарем. Ҳастанд одамое ки забони адабиро намефаҳманд. Дина ба мо гуфтанд ки ака мумкин аст ки ба забони оддӣ гап занед, ба забони лаҳҷавӣ, то ки мо фаҳмем, барое ки бисёр калимаҳои нави тоҷикиро мо намефаҳмем. Барои ҳамин аз имрӯз ба забони оддӣ гап мезанем. Имрӯз дар мавзӯи Wi-Fi гап мезанем. Чӣ хеле ки ба мо маълум аст ки бисёри мо дар асри 21 интернетро истифода мебарем аз майда то калон. Барои ҳамин вақти интернети бепул ба кӣ дар кор нест. Барои ҳамин Wi-Fi бепул мековем. Wi-Fi мисол ҳамсояро ё як касро мехоҳем взламывать кунем ва мисол дуроем ва истифода барем. Барои ҳамин бисёриҳо баъдша фикр намекунанд ки ояндаша. Барое ки тибқи Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон моддаҳои 298, 299, 300 дар оҷа гуфтагие ки дастрасии ғайриқонунӣ ба компютер. Яъне дар ин модда дар бораи чӣ гуфтагие? Гуфтагие ки яке мисол я ҳамсоята Wi-Fi-ша взламат мекунӣ, ба компютери ӯ ягон изменения чихе ки мегӯянд, ягон дигаргунӣ ё мисол компютеруш мисол ягон компютеруш да вирус медурояд ё ки ягон дигар зараре ки ба компютери ӯ мерасонӣ ё Wi-Fi-ш мисол ай кор мемонад. Дар ҳамин моддаҳо гуфтагӣ аст. Барои ҳамин дар ҳамин модда гуфтагӣ ҷазое ки суд доданаш мумкин аст и аз 300 то 500 нишондиҳанда. Хотиррасон мекунем ки як нишондиҳанда 55-58 сомон аст. ё ки аз озодӣ маҳрум сохтан дар муҳлати 2 сол. Барои ҳамин фаромӯш насох ки бо моддае ҳастае ки моддаи 253 Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ин расонидани зарари молиявӣ молу мулкӣ. Дар Федератсияи Россия ҳам модда ҳастае ки модда 165 ки и причинения имущественного вреда ущерба мегӯянд. Чӣ хеле ки ба мо маълум аст ки дар Федератсияи Россия бисёри халқ дар хонашон шишта аз компютер корҳоро пеш мебаранд. Мисол шумо дар Россия ҳастен, ягон компютери ягон ҳамсояро взламывать мекунен, Wi-Fi-ша даромаданӣ мешавед, лекин ҳамаи моддада гуфтагия, яъне моддаи 165 Кодекси ҷиноятии Федератсияи Россияда и причинения имущественного ущерба и чӣ маънеро дорад. Яъне мисол компютери вая шумо через телефонтон медуроед, Wi-Fi-ша взламат мекунед, медароед. Ба ҳамин кори кардагитон дар компютеруш ягон вирус даромаданаш мумкин аст. Компютеруш мисол ай кор мемона, а ӯ одам мисол ай хона иштагия дар компютер истифода мебарад компютерша. Кора дистанционная работа мегӯянд дар Россия, дистанционно кор мекунад. Барои ҳаминро фаромӯш накунед, эҳтиёт шавед ба ҳар ҳол. Барое ки бисёр чизи ҷиддие аст ки мо аҳамият наметиҳем, мегӯем биё взламат кун, биё ягон программа мекунем, интернета скачат мекунем, медуроем, леки ин нотуғри аст, нотуғрие. Ҳаминро фаромӯш накунед. Хай одамое ҳастанд ки дар компютершон мисол ягон чизе ки банковский дела, мисол ягон картаҳошона хранит мекунанд, шумо взламат мекунед барои як интернети нимсоата як соата истифода бурда агар форатон ба компютери ва зарар мерасонед. Барои ҳамин тибқи қонун ҷазои шуморо интизор аст. Барои ҳамин поделиться кунед ҳамин видеоро ки то ки шиносои шумо дар Тоҷикистон ё алахусус дар Федератсияи Россия кор мекунанд, ҳамин чизҳоро донанд. Барое ки дар Россия дар политсия муфаттишҳо яъне следователои специале ҳастанд ки именно ба ҳамин корҳо машғул аст ки яъне следователои компютерӣ. Барои дар Россия чизо чӣ хеле бигем слишком строгие, ҷиддие. Барои ҳаминро донед. Ташаккури зиёд ба шумо.